шаҳрдории Москав барои ҳар фарзанди таваллудшудаи муҳоҷирони корӣ дар пойтахти Русия 20 000 рубл медиҳад. Ба иттилои сомонаи Рядовка, солона аз буҷаи Москав барои ин нави пардохтҳо 700 миллион рубл харҷ мешавад. Рӯзноманигорони расона дар таваллудхонаҳои пойтахти Русия навиштаҳоеро дар бораи пардохти 20 000 рубл барои ҳар як кӯдаки муҳоҷир бо забонҳои гуногуни хориҷӣ аз ҷумла англисӣ, озарӣ, ветнамӣ, туҷикӣ, дарӣ, узбекӣ, туркманӣ, қазоқӣ ва қирғизӣ диданд. Шаҳрдории Москав моҳи феврали соли 2020 дар сомонаи расмии худ қарореро нашр кард, ки бар асоси он ба волидони навзодон дар таваллудхонаҳои пойтахти Русия 20 000 рубл ва тӯҳфа дода мешавад. Дар сурати таваллуд шудани ду тифл ва ё зиёда аз он миқдори кӯмакпулӣ сари ҳар як кӯдак ҳисоб карда мешавад. Дар Русия ҳудуди 1 миллион муҳоҷири туҷик кору зиндагӣ мекунад. Пештар аксаран мардон ба муҳоҷират мерафтанд, вале солҳои ахир муҳоҷирати оилавӣ аз Тоҷикистон ба Русия афзоиш ёфтааст. Коршиносон мегӯянд маҳз шароитҳои беҳтари иҷтимоӣ ва имтиёзҳо муҳоҷиратро ба ин кишвар афзоиш дод.